Салом алейкум, салом алейкум, ҳама каска, зинда боше. Ма қати шумо Рамазон. Ки намедона, ки медона, ба зара недам, бачо. Канал чи? Канал? Ном канал чи ай? Рамазон А4. А, номи канали ман Рамазон А4. Наҳои кишкадагем, лекин канал да ном ай то медадаги уҷай. Рамазон дар меҳмонӣ мо ай. Ма дар меҳмони Самбоем, Самбой дар меҳмоним най. Салом алейкум, ама каска, дуромадем. Салом, салом. Ном ма Рамазон. Ки намедона, ки медона, уважуха, бачода. Хеле шид блогирӣ када мегардем. Хай, дар канал нав баромад кардем. Салом, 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 салом. Салом, ама каска. Хуб буд. Дар Россия чанд сола ту зиндагӣ дорӣ? Чӣ гапа, чӣ хел зиндагӣ мекунед шумо? Камтар маълумот дар бораи ҳаёту фаъолият. Э, ҳамаш одамо чӣ хеле зиндагӣ мекунем, хеле шав мешава мехезем, бо рӯз мешава мехӯрем. Ай, бо гуфтан, ту дар шавӣ мехӯрӣ, дар саҳар хоб мерӣ. Рамазон шо. Ҳаште. Рамазон, саволи ма дар ҷавоб метӣ? Гап задам, гилу бош да ҷавоб метам. Дар оилатон чанд касем? Ҳашт. Ҳашт касем. Чанд духтару чанд бачаем? Чор, се духтар, чор писар. Чапанда будай туку, чапанда нест, Екатеринбургда? Чапанда нест, ма Екатеринбург дай. Чапан чия? Чапаев да нестем, борон задеса ина дар Екатеринбург. Нага, он киношка демеги. Рамазон, чанд духтару чанд бачаем дар хонатон? Чор писарем, се духтар. Чанд кас? Ҳафт кас мешавем ё ки ҳашт кас? Нӯҳ касем, так тақати падар модар. Падар модар. Падари чанд сола, модари чанд сола? Тида фарқиш неста. Як вопросо метики, вақт чун чи хеле я саволо метики. Чапанам дай меган. Вообще. Даст, даст чапанам дай. Даст ма чапана не, ма так қати даст рост ном мехӯрам. Дар оилатон ягон кас мехона ё намехона? Чӣ мехонам? Ами чанд, ҳафт нафарем, бачаён то мактаби миёна хондагӣ ё не? Ҳам ҳамошон кӯдакам: 3 сола, 4 сола, 5 сола, 6 сола, 7 сола, 8 сола. Калони калонтон чанд сола худати? 17 ҳо. Худ 17 сола, мактаб хондагӣ ё не? 3 моҳ хондагим. Дар кадом мактаб? Дар Тоҷикистон, дар мактаби шаш. Вақте Тоҷикистон рафтам, 3 моҳ. Салом ва алейкум салом. Тоҷикистон нахонда, Россияда нахонда? Не, Россияда нахондам. Ҳамин шумо Россия, Рамазонҷон, шумо Россия, Тоҷикистон ба чӣ меед? Шери наро, ами ава савол то метавонам сразу ҷавоб тенда. Шумо қати чӣ омадаги? Паспорт қати. Абача, бу ира нигака мегум, кам хеле вопросо. Ду плюс ду баробари ду. Чор, чор мешавад. Рамазон, шумо ба поезд меён ё ба самолёт? Ман такта якум бор омада, айси рафтан қати чи автобус рафта будам, ауси қати самолёт омадам. Ман такта як бор Тоҷикистон рафтагим, 10 солагим да. Хай, шукронаи худо, даст баланд кардам. Ҳамин дар рафтам, 3 моҳ мактаб хондам, ҳамин 3 моҳ истодам, ҳамин рафтам да, короче, мактаб хондам, омадам. Кадом забона медонӣ ту? Урусӣ ва тоҷикӣ, тамом. Ку, ба забони русӣ бугӯ, ки ман дар Тоҷикистон таваллуд шудам, ҳозир дар Россия. Чӣ, чӣ бугум, чӣ бугум? Не, ман дар Тоҷикистон таваллуд шуда нестам. Дар куҷо таваллуд шуда? Я в Москве родился, приехал в Екатеринбург, жил 10 лет и потом поехал в Таджикистан, там остался 3 месяца и здесь приехал. Я здесь сейчас живу 7 лет, и вот мне сейчас 17 лет. Так-то. Ба забони англисӣ ягон гап гуфта метавонӣ? А бача, чони? Ку, бугӯ. Салом алейкум, бародаро. Ба забони тоҷикӣ не, забони англисӣ. Он намедонам, чӣ хеле бугӯ. Медонӣ ку, I go America. I go America. С англис. Инглис. С англис, инглис. Дар хонадон падар, модар паспорт доранд? Худам дорум. Худам дорӣ? Паспорт дорӣ? Не, шаҳодатнома. Шаҳодатнома. Там як чизра ман бугум, то мегӯй. Недавно ман больницада будам. Ман агар шаҳодатнома намедоштум, мара чӣ хел мемондам больницада? Рост мегӯӣ. Валла, як гапое мега ки Барои чӣ больница рафтем? Барои чӣ больница? Барои тамошо. Тамошо кардан набудам, рафтам, тамошо кардам. Чӣ гап шуд, ки больница рафтӣ? Худат медонӣ, чӣ гап шуд, чӣ гап шуд больницада. Як борам омади, хабар нагирифтӣ. Охи, хабар нагирифтам. Инам ҷурагӣ, инам хеле мешавам. Омад, ҷуръат нестам. Хайна, баъд бо чӣ, баъд бо чӣ? Давай, рафтам накунӣ. Не, конечно, аз нест, шӯхӣ мекунам. Рамазон, як савол ман дар ҷавоб тем. Газа. Ту муҳоҷир ҳастӣ ё не? Чӣ хел? Ва чӣ хел худро муҳоҷир ҳисоб мекунӣ? Мусалмон? Муҳоҷир не. Тоҷик? Ғариб. Скажи, еще нету. Ғариб. После четырёх, оказывается, будет. Ты В эфире. Только не ругайся. издеваешься? Нет, серьезно. Я просто, когда ты ушла, я позвонил, они сказали, что после 4 будет. Ай, дига савол тапте, ҷа одамо навистестам. Шикам. Фатулло шикамдард шида. Чӣ бихӯра, соз меша? Фатулло? О, мега ки Рамазона пурс. Ами прямой эфир бирой, туғри мешава. Ами прямой эфир бирой, қабиши да туалет. Да туалет набоши, бо прямой эфира тамошо кести, шарманда мекунӣ. Инами мигрант мегем ку, мигрант. О, фаҳмидам. Медонӣ, Ту чӣ ман худ ман ҳис мекунам? Ғар- 7 сол шуда меҷаям, боби моми ма 7 сол шуда надидам. Так-то нормально. Падар, модарам қатъи на. Фатулло, Фатулло буд ҳоз нав навистагӣ. О, хита ғариб ҳис мекунӣ ё не? Фикр мекунӣ, ки ту ғариб О, абача, чиво не, боби моми ма надидам. Фатулло, биро. Яъне Ай, муҳоҷир. прямой эфир. Дар туалети, ба фикри ман. Яъне муҳоҷир ҳастӣ, а ту? О, ман гражданин Россия нестим, ки хидмат ҳис накунам. Як гап. Паспорти тоҷикӣ дорӣ? Ма, о, шаҳодатномаи тоҷикӣ. Тоҷикистонро дӯст медорӣ, Рамазон? Хай, тамошо кардан нестим, конечно. Тамошо карданӣ нестӣ? Не, як бор Рафтагӣ рафтам, нестӣ? 3 моҳ гаштам, омадам. Тоҷикистонро дӯст медорӣ? Не. Тоҷикистонро дӯст намедорӣ? О, гуфтаистам. Агар Тоҷикистонро дӯст дорӣ, хай, дар бораи Тоҷикистон панҷ калима гап бугӯ. Чӣ бугум? Хай, ту мада. Чизе ки хоҳӣ. Не, ту мада кумайс. Суруд бугӯ, шеър бугӯ, сухан кунӣ, беҳтарин гап бугӯ. Так-то, если Чизе ки честно мехоҳӣ. говоря, честно говоря, ман шеъргӯ нестам. Шеър нагӯ, хай, ягон сухан, ягон калима гап бугӯ дар бораи Тоҷикистон. О, Тоҷикистон ма дидагӣ нестам, чӣ хеле бугум охи? Дӯст медорӣ? Медонам, ки фақат карчикош қимат, пиёзош қимат, гӯштош қимат. Ай, куҷо медонӣ? Зинда бошем. Боби момим ҳар рӯз занг мезанам, пул рӯй кун мегам. Барои ҳамо. Аа. Барои ҳам ка? О, медонам. Медонӣ ки? Молодец. Хай, бародари, ягон савол дошта бошем, марҳамат, Рамазон дар савол тем, Рамазон. Чисто ответ метум, да, О, по-братски. бо забони тоҷикӣ, дигар забона соз намедонад, забони русиро чала-чалпак медонам, рамоври. Ай, ту да соз медонам ман. Тура пурсидистан. Ана ози ман мебурам, миём ба Санбой, дукаса эфир мекунем. Биёҷа, ки номи ча, биёҷа, буда, буда. Рамакия, Фатулло. Фатулло? Бародари, ягон савол дошта бошем, марҳамат, Рамазон дар савол тем. Рамазон меҳмони имрӯзаи канали Муҳоҷирони Тоҷик. Рамазон дар худи Россия ба дунё омадааст, аммо асли ватанаш ва зодгоҳаш Россия, ватанаш Тоҷикистон буда ва имрӯз худро муҳоҷир ҳис мекунад, ҳамчун муҳоҷир. Чӣ часпи? Ши, тамом, туғри шид. Сос наш, сос ши? Фатулло бояд. Просто селфи кардан дар кора барои Ютуб. Назар как мекунам. А, қатиш ки сурата нестим, особенно қатита фату. Базара нет, за свой вокзал отвечаю. Қати Рамазон селфи кардан дар кор. Эй, ман намекунам селфи. Чӣ? Намекунам. Рамазон. Аша. Хуб гап задаем, чӣ? Пеш аз касал шидан дар ҷо кор мекардем? Ҳеҷ ҷо, хона. Кам қасол ягон ҷо кор кардагӣ нестӣ? Кардагим кам. Чӣ кор кардагӣ? Дар самбой кор кардагим. Падар модари ту чӣ кор мекунанд? Намедонам. Чорум ба задан. Намедонам. Чӣ хел намедонӣ? Просто намедонам. Ӯ намехоҳӣ? Не, намедонам. Падару модари ту дар чорум баъзан мардикорӣ мекунанд. Як чи навис, Фатулло. Чӣ ба мада 70 километрам миём, ту хадмат селфи намекунем аслан. Чӣ мега, чӣ мега? 100 километр бошӣ? Фатуллош камдар даёхи. О. Э, шӯхӣ дорум. Селфи мене. Чӣ ба ҳеч ҳастиста? Намедонам, айби ман нестам. Айби Фатулло ай. Фатулло бисёр нест. Салому алейкум, дӯстони азиз, ва алейкум ассалом, хуш омадед ба канали мо. Канали мо кам-кам ба фикрам эфири мо часпидеста. Ҳозир Wi-Fi включать кунем, дӯстони азиз. То начаспа эфири мо. Дӯстони азиз, ногуфта намонем, ки дар поён ссылка и канал мемонем, дуромада обуна шавем, видеои беҳтарин дар он канал мешавад. Яке Рамазон ҳамонҷо баромад мекунад, Рамазон. Дар канали худам ман баромад намекунам. Як сол шуд гирифтагим, худам да баромад накардам. Ва алейкум вассалом. Шаҳоб, Шаҳоб ТЖ, хуш омадед, брат. Шаҳоб ТЖ. Шаҳоб ТЖ. Шаҳоб ТЖ страга саат бишини мегирез якам. О бача. Телефони соз бигӣ, начаспа мегӯям, Фатулло. Э, телефон ман нест, честно говоря, телефон малима S9 Plus. А телефон ман нест, шаш эҷа. Телефон ту хуб ё? Телефони худат чӣ хеле бигӯям, брат? Э, телефони худат J3 ай. J3 mini ай, буйра нигаҳ кун, чӣ мегӯям. J3 ай телефон. Худаш J3. Худат J3, маълум мега истичам. 700 километр дар рӯз чӣ бигӯӣ, фарқ мекунад. Бояд чӣ нависфат. Тира пурсидеста, ту бихо. Алиш ки мега, бача. Чӣ мега? Телефон алиш ки мега. Так-то нормально телефон. А шеф? Ака, тариф намекунем, Фатулло мошин фурӯша, телефон моро харида наметавонад. Чӣ мошин дора? Рено, Рено, Рено. Мошини шлақа. Як сол мезани аренда, такси мезани, ки бояд телефон харӣ. S9 Plus, а? Тира пурсидеста. Чи? Ин телефони китайский. Телефони китайский. О, да, ай ҷо гирифтагин? Ай, ёз мегум тона. Ай хитой. Заказ кардагим. Карнавал се, дурӯғ нагум, ай се этаж гирифтагин, ки якум этаж. Иран гуфтеса ё S9 Plus? Кадом гуфтеса? А, Ё акрам мегам, намедонам. S9 Plus ба фикр. Телефон, дискита мегам, телефон китайский. А, не, и так так китайский. О. И ай ман нест, и. Ремонт овард мегам. Не, барои ҳамин съёмка кардан. Барои селфи кардан ин удобно кам, роҳиш чётко. Уйма карди телефони ман, зато кредит неста. Хотя, если честно говоря, то, что телефон мана кредит нест, ай малима кредит. Кредит, кредит нест, вай чи ай? Кредит нест, қакш. Рассрочка. Рассрочка, ай қакш кредит. Кредит маневра надорад, ҷура, ягон вай надорад. Всё равно аксай худ мерава, ҳар моҳ фақат, оҳиста оҳиста. Як бор агар телефон бихарӣ, як моҳ хонатон пул роӣ намекунӣ, мемирам хона гирдон. Ҳар моҳ пул роӣ кунӣ ва ҳар моҳ пули кредит. Бозе Фатмо шунавидеса гапои туро? Хош чӣ шурамай мегам? Хош, ма бой бестрав кардем, қати бачаҳо задан. Хат задагимш. Пеш парикмахер раса танада, парикмахер чам таҷикан. Шӯхӣ дорам. Просто шаҳр да бой додум қатъиян. Эй, мода, мода. Э, биё вой ма накун. Бовар кун, мода Рамазон. Эй. Хай такта ина мода, о, мода, модара гирифтем, ай мода кардем. Модалер кардагем. Ай мода гирифтагим. Котра преснеси на фикр. Бой дай хел намешам меган. Чӣ мега? Бой дай хел намешам. Бой? Бой без правил. Аа. Бой без Не, правил. мода, ай мода дестит кардагим, модара гирифтагим. Ин мода аймон неста мега. Аямса. Их чам айшмо неста. Их чам чума кардам бача африканса ичи. Рамазон? Ота Ба фикрам ҳамин Америка? одам, а? Отата Америка? Вот это? Не. Ота. Не. Ҷорҷ Буш отата? А? Тра преснеси. Ин мода яҳудия мега. Модаи мусулмонон неста. Ба фикрам ай прическаи худам буд, чун чихела буд, чун чи га нависнести. Чё? Не, эй бача ки нависнеста. Бача. Тран да ты навис. Хуш омад масаи ҳамкарӣ. Хуш Мадина масаи ҳамкарӣ мега. Хай, қати на қати Мадина васа ма чақчақ кардагим бароям. Хитам тарика. Э, не, ман худам кардагим нестам, просто шаҳр да бой додам. Рост мега. Чӣ мега? Мо бояд хел нагардем. Э, рост мега. Просто шаҳр да бой додам. Эй, ба фига боам тари мекунам. Салому алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Оятулло, хуш омадед. Оятулло, хуш омадед, ва алайкум ассалом. Ту кепка табигӣ маълум мешавад. Кепка табигӣ кунед. Ина кепка. Бо чикор кунам? Бо чӣ кунам? Майканам бикушам, ай так накунем, ҳеҷ надорам. Бикашам, бикашам. Хуш бошед. Чӣ бошӣ? Хуш бошед, хуш омадед. Хуш бошед. Саломат бошед. Саломат бошӣ. Раҳмат, браҷон. Дӯстони азиз, касе ки наомад, як бор дигар такрор мекунем, ки Рамазон дар меҳмонии мо Бародаро, иштирок касе дорад. наомадагӣ, хабе ман бугум бихам гав мезанӣ, ки касе наомадагӣ медона, ки ҳама маълим да омадагӣ да чӣ? Да меҳмони мо. Дар канали мо меҳмон Рамазон. Азиза хусусан мегам Мадина Басаева бигирам. Чӣ мега? Азиза хусусан мегам Мадина Басаева биҷиха. Чӣ гапай? Нафаҳмидам. Мега тура Мадина Басаева дӯст медорам. Конечно, ман да ҳар за Инстаграм менависам. Коем телефон ман нишон битам? Не, не, бовар мекунӣ. Чанд та подписчик дорӣ дар На Инстаграм? Камай. Чанд қа? Камай охи. Примерно. Ченма дорӣ? Чанд қай та? Ама. 180. Не, реально, ки не то, что канали худат ки не харидагӣ нести, худат пешбарӣ кестагӣ. Худат туй кадагӣ. 1080. 1080 та камай ма. Э, ай та камай. Шукрона Худо, мардум. Алихонов сози, браҷон, саломатиё хуба? Чақчақ бозу. Рафтӣ? Мо мо метам. Соз, раҳмат, браҷон, шукронаи Худо, созем. Созем, браҷон, саломатиё хуба? Рамазон заряди телефонаш ра. Созем, браҷоно, ҳама каса хуб ҳастем, саломатиё хуба? Иншолло, насиб боша, моҳи сентябр наворҳои беҳтарин интизораш шуд. Кӯшиш мекунем, ки хоро тенҷа. Шукронаи Худо, браҷон. Ҳозир меҳмон куҷоши? Меҳмон шикамда пеш фатора. Ин омад. Ина меҳмони имрӯзаи мо. Моҳи сентябр, Худо хоҳад, наворҳои беҳтарин мешаванд. Моҳи сентябр мега Тоҷикистон мерам. Тоҷикистон съёмка мекунам. Просто да ҳеҷ ка намега, худаш ҳамин. Тоқа Тоҷикистоне. Тоқа Тоҷикистон мерай, Тоҷикистон Москва. Вес самолёт қати бре ёки мошин кам арзон меғалта. Екатеринбург. Ҳамеша, брат, хонарай. Браҷон, як гапи ростат мегум. Бас прическа. Браҷон, ба хайр, рости гап, ака, мо қадар совет дода наметонем, тош нашаву, барои ки мо нарафтем, на ба мошин рафтагӣ нестем, постоянно ба самолёт рафтем. Ана, лекин агар шумо шароит надошта бошед, ҳеҷ гап надорад, мошин қати равед. Агар шароитон бошад, ҳамин тиллотон битан, ба раҳ наред. Азобе ки дар раҳ мекашен, ҳамон қадр ки дар Россия кор мекунем, ҳамон азоб намекашем. Агар 100 мошин комфорт боша, 100 комфорт боша, 80, 70, агар 100% комфорт боша, раҷон, азоб мекашед. Дар як ҷо шишта, дар як ҷо шишта, почо дарман мешавад. Лучше ба ҳамун самолёт қарз ки, ба самолёт бирад. Бо ту данаист. Чӣ кор мена? Ту чӣ кораи? Ман? Меҳмон. Ман бекора. Шеф, чанд қадр дори подписчик дар Инстаграм? Чӣ бекора, бекора, ҳозираш кор намекунад, бача. Навай балеса бромадагим, намекунем, кор карда намехоҳам. Ки мехононем шуна таба? Худам. Чӣ кор накунӣ? Инстаграм дорум ку. А Инстаграм чанд пул кор мекунӣ? 15-16 доллар. Рӯзишда? Моҳшда. 15-16 доллар мерасанд. Рост меги, брат. Ҳамин Кулоб ҳозир рейс ҳастай, самолёт Париж, брат. Братҷон, ай Москва ҳастай, ай Екатеринбург неста, рейс надорем. Ай Екатеринбург шаҳри мо намепара ягон самолёт. Ай ҷои Кулоби, родной? Май Клуб несто. Алихонов ҳам. Чаро мегам? Ма урасам. Алихонов ай ҷои Кулоби, братҷон? Ай ҷои Клуби Алифхона чия номаш? Алихонов. Алифхона ай ҷои Клуби. Ҳасанбой, Ҳасанбойш мо мегам. Айвосе, айвосе мешам. Фаҳму, мо ай бача даруни шаҳрем. Ай даруни шаҳри Кулоби бостонӣ. Маълим, чанд та подписчик дори дар Инстаграм? Шумо камай, 60 дона, 70 дона. Ай ман 12 400 та. Официально ш камай. Ай ман официально ш 12 400 та, фейк 369. Ина Инстаграм ман. Ина. Чӣ нависага дар Инстаграм? Оз бе. Чӣ наметавон? Ҳеч наметавон. Серьёзно? Чӣ навистага? Чӣ мешавад? Ина. Рамазон, як савол: чанд ҳазор? 12 400. Че бачаи ма доштаи? Э, бачата 100 та надора подписчик. Бачаи ма медонам чанд та дорад. Чисто Инстаграм худам. Бачаи ма ҷоҷи гӯш. Кулоб дар куҷои Тоҷикистон? Салом, ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом, бародар. Кулоб дар Ғелот ҷойгира, ака. Дар Ғелоти Тоҷикистон. Кулоб гам дар куҷо? Дар Ғелот, дар маленький Парижак. Ссылка шарои кун. Фатулло мега, ссылка Инстаграм шарои кун. Рамазон а чорай? Инстаграм. Рамазон а чор рӯза мебурам. Чӣ ссылка рой мекунам? О, ту да бо ки ссылка рой мекунӣ? Созем, созем, шукронаи Худо. Не, ози так-то. Ту да пирсисан ту. Подписаться кунем. Ссылка рой кунем, подписаться кунем. Наметонам аз ссылка Инстаграма рой кардам. Ай ма заблокировал Инстаграм. Як подписчико безора. Подписчико хучон уместан. Моем зора мекунем подписчикоро. Подписаться кунем, поделиться кунем. Фату да история де фирмуно поделиться карда. Рехтан поделиться кунем. Эфира эфир то сара меравам. Заряд чанд қамонда? Намедонам. То заряд буд чидана эфир меистам. Ту медонӣ, ки остошти телефон ма пул надора. Интернет. Wi-Fi кади дора 233 та 081. О, заряд надорам, мегум, пул 300. Пара. Заряда бизан, 010103. Инам мабуд, бизан. Э, не, назада у компютеро. Кишо кода? Я да заряд бизан. Ҷудай заряд? Намедонам, бизам ҷайгон ҷуда. Неҷа бизанаш, поwerбанк да. У компютер да наза, у компютер. Айна, айнҷа ҷо дорам. Ҳам компютер да бо мезан. Не, не, зарядчак компютер. Э, бо мехӯрам зарядам. Не, 220 волта. Дай нигах да бо мегира зарядч. Ма Абдумаҷид бугу, мара мешиноса. Абдумаҷида мешиноса? Абдумаҷида? Ки гуфтесе мара? Мешиносам, о. Кида? Фамилияш абор бинависа. Фамилията бинавис ку, Абдумаҷид. Абдумаҷид, фамилията ку бинавис. То фамилията нависи, намешиносам. Не, не, так намешиносам, я Абдумаҷид. Шер нарку, фамилията бинавис, бинавис. Абдумаҷид. Фамилия чи, Абдумаҷид? Фамилията. Потом, ба худо, ма кор рафтестам. Ночной смена, ночной смена. Хай, эҳтиёт кун. Ночной смена беҳад кори бадай. Шав торика багу. Ҷойда нағалтидам. Отат, отат тағоӣ мешавам, мегӯям. Чӣ? Отай ту тағоӣ мешавам, мега. Абдумаҷид мешиносӣ? О. Мешиносӣ? О. Ура буд, мана чӣ мегӣ? Мешиносам шумо. Фамилияш нанавис неки. Абдулмаҷид мешинохтай. Хай, номи асосӣ ман чия? Агар О, о. Агар О, бидона да. Так-та просто як гал Абдумаҷид. Бисёри одамо мешиносанд мара. Так-та нест. Правильно? Да, правильно. Здравствуйте. Здравствуйте, у вас может Шеф, ку фамилията ёд. Номи асосии мара бинавис У ку. нас там хотя бы 500 рублей, Абдумаҷид. сколько так, на проезд. Посмотрим, если есть, не проблема, если нет. 600 рублей. Тера присидеста. Да. Хасанов. Оташ Хасанов да фамилия. Отаки. Отай ҳамон одам куҷо фамилияш абу? Фамилияш Ҳасанов. Аа. Фамилияи манам Ҳасанов. Это Хасанов, а? Намозов. Намоз. Намозов ай. Намозов. Хе, ма бирафтим ай прямой эфир. Абдумаҷид омада, ма рафтим. Биё. Ҷумира. Хона мерам. Чу, Абдулмаҷид рома тарс митгирифтӣ? Акама. О, акай ҳамун гумшудагӣ? Э, не. Ё ҳамун дигар шаҳрай? Ай, чӣ метонам? Ӯ Москва да. Ӯ Ҳамон акам нест? неста, не. На, и акат нест? И акам ай. И акатай, ӯ ки? Бачаи ҳамам ай. И бачаи ҳаматай? Аҳо. Ӯ бачаи ататай, а? Ки? Ӯ бачае ки дар Москва. Э, не, наметонам, ма ту гирифтаси. Ира бихон ку. Отат як занг дора, як ака дори, занг мезан, гап мезанед ку? Э, хавка бахда. Хавка войма кеси ҷа бихон. Ой, ма накестам. Биши ҷуд, биши ҷуда, иҷо нара мега. Чӣ мегрези, биши ҷуда. Фарид бародар. Аба, чанд чайна сум иштагир билета? ма. Билета арзон, Ектемур 14 000 ай, 11 000 Хуҷанда. Вале ман дроз кашидам, мехоҳ камера поён ку. Дроз накаш охе. О, нормально ина. Чӣ там? Шеф картагӣ дора. Хай, магазини худам картагӣ мекунам. Нависем ку, бихонем. Рамазон, қатъи ҳамо акат гап мезанӣ ту? Қати кадом? Да ҳамо акаи Москва. Як бор занг задам. Москва да нест, Санкт Петербург да буд, Тоҷикистон бирафт, хела чӣ. Чӣ гуфт, қатъи гап? Шеф, ҳамун номротона нависе, такта номротон ма ба нест. Ким неста? Ака Абдумаҷид. Ака Абдулмаҷид бинавис ҳамун номерота. Ака Абдумаҷид нест, ака Абдумаҷид. Абдулмаҷид? Абдумаҷид. Абдумаҷид. Абду намешавад. Абдулмаҷид. Раҳмат, бародар. Саломат бош, бираҷон. Гап нест. Шеф, ҳамун номрота бинавис ку. Номрои мо та, номрои WhatsApp та, Viber та, Instagram та, фарқ надорад. Саломат бошед. Ман фикрам, ҳамиҷо одам омадагира гирифта, дар канал подписаться кардагиё. Не, а инҷо омадаги чӣ мане? Гирифти, даже ака Абдумаҷидам подписаться кунӣ. Ака Абдулмаҷида. Хай, не, шеф, мара дест ма катек кестам, если чо падар модарам да мегӯй ки катек кеса бача. Агар рангаш сафед шавад, интарш мекунем рангаш. Э, биё, бахто чашм да Не, медура. не, пардон. По-братски, не, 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 не. Кам-кам краскаш мекунем. Не, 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 чашм да медура, месӯзонам чашм. Биё, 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 пап. Не, ихе абулои камера мезанам ки на. То Борон, ранги борон задаст. О, ина. Чӣ тамом Чӣ мешавад? меган ира? Дождь меган ё ки снег? Снег. Се та лайк мо, э, биё, бо ҳами чашму да Не, не, мерасем. не. То ши мешавад. Барз эстам. Ма одих кесам сюда, чим ку? А у вас есть дизель, батарейка? Не. Не продаем. Ки чана нест. Кака Абдумаҷид номрота навис. Чӣ мешавад? Кор дорӣ? Чӣ кор каттагӣ дорам? Як бор шеф пулои мара нишон бите ба камера. А? Ба камера пулои мара нишон бите. Аката? Если чё, кроссовком 3000 суман. Фаҳмидам, кроссовкои ганда фасон. Телефоном 6000 суман. Телефон ку вообще-то крутой. Китайский хай, ай чи заказ кардагӣ? Алиэкспресс. Алиэкспресс заказ. Ина уҷа телефон оригинал ма, эй, просто барои селфи кардан. Абдулмаҷид мегӯяд ки чӣ кор дорӣ? Ягон кор дорӣ, номро ма нависем. Не, просто так барои чахчах. Мехоҳам я чахчах кунам. Эй, ҷа намешавад. Чӣ ба? Абдулмаҷид ҳами хешотона рост мегӯяд. Нанавис, бихун. Ман наметавонам. Ман фақат ба русӣ метавонам хонда. Операция тинҷ гузашт. А бачат камрад ғалти. Мегӯяд операция тинҷ гузашт. Шукронаи худо. Наомад хабаргирӣ, он ранги ма. Не, наомад яким хабар. Маҷид наомад? Не, наомад. Мардак горин наомад. Ҳами та наомада, ма ка Абдумаҷид наомад. Мо медонистем. Мо чун хона мерам, ота ташкил кардам, нарафтам. Шукронаи худо, на операциям гузашт, навози до двой када футбол бозӣ кестам. Хай, бо чӣ бугум? Қати арӯсо бозӣ кестам. Я арӯс ёфтагим бевай. Як хароб шуди, бача. О, хароб шуд. А? Хава бача, а ҳава бача ҳавои ман. Бача туғои шуда? О, бача тағош. Ҳама Бачаи авлод ама чанд ҷа? мешавад. Ҳама авлод чанд ҷа? Чӣ дуга дуга мегӯе? Чӣ, чӣ, чӣ? Дурӯға мегӯе. Чӣ? Дурӯғ мегӯ, футбол, футбол мегӯ, арӯс дору мегӯ. Ӯ арӯс туғои дудай ку? Ки? Ӯ. Ӯ арӯси бачаи туғои дудай ку? Арӯс надай. Шеф, ҳозир дачо ман гаштаистам, барои чӣ ки ҳозир ёшам гаштаистам, се та арӯс дорум. Чӣ бигӯм, дута телефон дорум. Ку яча нишон те? Ина уҷа эс шаш эҷа мана телефонаи хидмат. Ку? Ина ҳамуҷа дар заряд монда ҳозир. Бечора ки. Ҳозир камкам футбол кестам, ина операциям тенҷ гузашт. Хай, короче говоря. Хай, му кола мезана, ягон чиза чухица намекунӣ, мехезӣ, ки уже ҳама ҷо та бурдагия. Салом алейкум. Ва алейкум. Хонатон рафту мега Рамазон. Ҳо, медонам. Мебинад раз. Чӣ дар кора, браҷон? Марамад. Баъд аз занг зада рафтам ки ака Абдумаҷид хона омад, хабаргирӣ. Салом кардам, лазм шуд. Я чи навис хуб. Телефон гӯш сиём кардам. Айсар васай кардам, метавонам фамилия. Ном фамилията? Ана номери телефон? Номери телефон омадта? Логин шахатия медонӣ? Логин. Номерота, Рамазон, гира бастанаид кун. Гира. Беста. Ул парол, логин, пароли мардак. Телефон? YouTube дошта дар чанд? Ва Абдумаҷид, ту баланса дадӣ? Ҳо, баланса дадам. Ма чӣ хабар надорем. Логин, номери телефон ҳаминҷа кор кеса, номери телефон. Кум набта. Логин парол шад. Хай, баланса биромада мехоҳад. Ин ном шая? Да чӯба девона кардем. Да ина калара хат задем, қош хат задем. Чӯскора девона кардем. Чӣ кага? Комментариҳо нарасидам, фикр намехонед чи? Мехонам сурат. Чӣ навистага? Ҳозир бискашо тоҷика ҳозир. Бискашои тоҷик. Намеша восстановить кардан. Меша номер телефон қатъя. Номер телефон номер. Чанда подписчик дори уже? Ҳозир ягон дига видео нафуридам ба ҳамин канал. Ҳозир ҳамин каналда дай пештар ясад чанд та? 58 000 чия фикр. 77. Подписчик дорам. Просмотр. И канал дай чӣ надорӣ? Ида не, ҳозир ида нав установка кардагиам. Интернет надорӣ, мара ғам додиста. Интернет дорам, гиром накардага чи? Кадом каналда подписаться кардагӣ? Ягон канал. Канали мода. Шумо да? Вай, ка ку Самбой. Рамазон ачола. Муҳоҷирони тоҷик. Ҳаёти муҳоҷирон. Ҳамин любой ҷо мерам, мегӯям ки ҳаёти муҳоҷирони тоҷик. Ва канали мада ҳеҷ ки подписаться намекунад. Салом алейкум, одамое ки нав омадагӣ прямой эфирда гап занем, ку чақчақ кунем. Акай Абдумаҷид, чо карди, гиҷо Вай рафти? нав дара гирифта, ки балинса дар мега. Э, не, боима кеса ҳамаша медонист. Ина нав биромадам ай балинса, дем ҳафта рафтеса. 3 ҳафта балинса қариб рафтам. 21 рӯз хӯрафтам, 22-юм рӯз биромадам ай балинса. Операция доштам. Ҳам дафтаисам ки ай балинса биромада иқа девонагӣ кардам. Да ай қоша хат задам, ай кала хат задам. Гузарондам бугу. Чира гузарондам? Худам гузарондам бугу. Чира гузарондам? Одамгарира бас кардам бугу. Не, одамгариш кунах худо панҷ вақт намоз мехонам, бача. Э, соат чанд шид? Хай ку бачо бинависе ку чӣ гап. Ака Абдумаҷид, чо кардӣ? А, не, ина навистеста. Ба номери телефон меги? Попробуй накарди ба? Чӣ навистега ку? Конҷа бизан номери телефон та бизан, забыл парол ку, смс агар брава, уй каш мешавад. Шин ту даҷо. Ина ма шитагим. Куҷара биход, чӣ навист? Блогер шане, чӣ видео мепартои? Просто чӣ мегӯям, ҳамин видео бузе парто соко мекунам, бузе парто соко бузкашак аввал бузкашак. Салом алейкум, Муҳаммад Теҷе, хуш омадед. Алейкум салом, Муҳаммад Теҷе. Ҳафт қад ё ҳашт қад бизан. И камтарора бихон охи. Салом алейкум. Поён ку. Не, уша боло. Хати отак гав задестам, мегам. Девонагӣ накун, дӯстам. Ки? Мо дар хонатон мегам. Аҳкомиддин Хусейнов. Девонагӣ накун, қати отак гав задестам. Салом алейкум. Ина. Дар прямой эфир шидагем, хай прямой эфир да. Мекини кам кам. Хай майли, бародаро, ҳама каса зинда боше, прямой эфира мекишем. Намекишем. Намекишем. Не, намекишем. Намекишем. Не, намекишем. Каса мехӯра? Чақчақ кам. Чиеи? Код зеста, чӣ киста? Дар иҷа нест, телефон дар иҷа нестам. Чия пин-код задеста? Маълим тра пурсидеста. Ту пин-код телефон задеста. Ма тра аккаунт дадорам. Маълим тра пурсидеста. Аввал номри отат бидеста, хати отат чиштаги. Не, хонаи мода нест. Коди телефона ака, коди сим-картата блокировка кардага. Чия сим-карта? Пин-код ча мегам, бизан. Шеф, телефон мара тама куса. Дар номта? Видите, текущий пин-код. Телефонат надора код? Чанд? Хайра бизан. Тра пурсидестам. Ура мезани. Оҷа тра пурсидестам. Фарута мекана афа. Се та арӯз дорам гуфтӣ? Афтат шини. Дета. Ята надорам. Арӯсои хитата дар назар дорӣ ё арӯсои отата? Ки? Ота се арӯс дора. Худум. Не, ата. Сози Ҳамин хуби, брат. Меша, раҳмат, шукронаи Худо. Сози хуби, Рамазон. Мешава. Рамазон, устад чанд зан дорад? Ята. Чӣ дурӯғ мегӯ? Лучше читается. Рамазон, Машид. устад чанд зан дорад? Намедонам, ята медонам. Ту чанд зан дорӣ? Ҳафта. Сета дорӣ. Ҳашта, не? Сета. Чӣ? Сета. Оли устад падар дага ягон зан метавад. Чанд дақиқа кода? 96, 96. 06. Эй, 96, 96. 46, 56. Диди, коди телефон. Сози хуби. Рамазон. Заряд телефонат бич. Оли устад ама Тоҷикистон брава, занаш метавад. Короче, ҳама каска зинда бошин. Ҳа, Ха, заряди телефонам бочи. Буд намешавад. Бочи. Буд намешавад. Ина бочи. Мешкӯ, буд намешавад. Телефон ти нест, ишрафта. Мезанам. Бо тра прислистам. Ҷои оператсия ку нишон те. Ако замҷа майкама бикшома. Туғри шидага уже. А, дуюм бор рафтам Баленсай, барои чо кардӣ, нарафтӣ? Дина рӯзи панҷшанбе рафтам Баленса. Чӣ намегам Баленсада? Рӯзи душанбе биёфтам. Ҳамон номер нависам. Номери телефонта навис. Нависам. Ному фамилиям чиз. Ҷои оператсия нақш тен шидага. Боло. Ку боло ку? Эй, туғри шидага, эй, чи ра боло намекунам. Чӣ? Дар прямой эфир ман майкама бикшом, дига кор надорам. Чо мекунам? Боло ки бинем кани. Навистаистан унҷа, бихун. Чӣ оператсия боло? Чӣ мегам? Ҷои оператсия боло. Боло ку. Эй, чира боло намекунам. Отад мега боло ку. Эй, воима мега, эй, хонаи худаш да. Мана теҷама телефона ку дотам занг зада, мефаҳмам. Ҷош чӣ дай? Охир. Ҷош чӣ мега? Чӣ? Ҷош кам мега оператсия худа. Қати лазер гирифтага, ина мега. Во. Асли чап. Лазер хад гирифтам. О. Ба Худо. Чиро? Чира ҳамин микроб чи аст ку? Умра. Набаридам. Не, қати лазер. Бурдаги хеле оператсия каги нест? Не. Аппендицит шиди ту. Ҳамо қати лазер гирифтам. И қака ина. Ба Худо. Ина. О, оператсия камонам да. Ина навистаиста. Английский. Чӣ шида охир? Чӣ мега? Намеша. Англиси намеш. Чӣ мега? Ҷо шида. Чӣ ҷо шида? Ҷо шида охир. Чӣ ҷо шида? Оператсия. Оператсия тенч. Аппендицит шиди, бу чӣ шиди? О, аппендицит шида. Ду оператсия кам ку тура. Не, ята. Ду касал шиди ту. Не, ята. Аппендицит бо рудот печида то бура шука. Не, Охир гам гуфтам. намедонам киша. Лекин точно медонам, ки 2 соати 40 минут давом додаги оператсия. Ай, намедони, хоб будӣ. Охи, бедор шудам, гуфтам. Чӣ гуфтам? Ҳам доктор гуфтан, ки 2 соати 40 минут рафт. Бояд чӣ медонист? Майли, хайр, вақти наркоз додам, дар пеши чашми чӣ омад пеши ҳамон оператсия? Як бор чишма ӯ кардам, тамом буд, чишма чиқ. Оператсия куҷо дошти? Валенсия нуҳумда. Дар Екатеринбург, Валенсия нуҳумда. Гич шида. Операстат гич шида. Чӣ? What the fuck? Бардор, бардор. Стекло нашканам телефон. Телефон ғалти неки. Чӣ мега, чӣ мега? Оператсия гич шида мегам. Оператсия мавли гич нашида. Гич чия? Намедонам чӣ шуда. Ман аввал одамо гич мешидаг нестам неки. Оператсия гич шида. Намедонам. Чӣ навист? Навист, ки худат гич шида. А, баъди оператсия мақсад ту гич шида. Ака, ки қа прикол дода. Ака Абдумаҷид. Меган, ки зурам зур, хотирам зур зур. Рамазон, Екатеринбург, Россия кадом шаҳр шадиги? Россияда Москвара дидагиём. Санкт Петербург дидагиём. Екатеринбург. Я чӣ навис? Нам бо номрои телефон. Значит, дига номер не? Бихон. Дӯстони азиз, анам хехмонум беста телефонум. Чӣ шидай? Чӣ чӣ шидай? Тамом. Барои ту эфир буд. Раҳмат. Ҳол бехайкам хондагорам. Хондагиёрам хонед. Не, нависагошам. Салом, дӯстони азиз, имрӯз Рамазон дар меҳмонии мо буд. Меҳмониш бучид, меҳмониш ки бучид, се рӯз шид дар яка меҳмон. Сирш ки намедонам. Сир ки? Меҳмони хира буд. Ай, телефони хитай, телефони хитай. Номер ду мешавад? Номер дигам. Ба номери телефон боша мешавад. Забыл. Забыл мекунӣ, номери телефонро мезанед. На, худам логин парол хита нависа натун. Ну, телефон просто нечаянно гум, хотя мы вайбер. Логин парол. Дар уҷа видео бускаши номаш канал нав тайре. Бускаши нав айузи. Канал нав. И просто Абдулло Мухаммадҷонов. Фамилия там Абдуллоев. Ба умеди пеш не телефон ма як процент. Намондумаш заряда охир. 53 000 я просмотр, я париш дига, я бискашиш. 53 000? Соос, бит хел съёмка кадаги. Чавалайда. Чавалайш куҷо? Шанбеда. Рӯзгоҳи чувандоза. Просто сурат шавед. Ӯ пештара, канали пеш. Охир ман восстановить кунам. Боз ман бигум лерим бобо май бовар мекунам. Аре, ҳамин чӣ кардам? Восстановить. Барои он восстановить чӣ кардани? Просто ҳам канал мегум партоз. Канали нав шуд? Супер. Дига иҷо. Ай, ман дар кор кам ҷамадам. Чӣ дар кор там? Мо як чиз дистам. Ман шакар. Хита. Канали нав кушод, чита видеои тоза пардо, аюда тез мебура, мехеза. Вай вай 117 подписчик дори, чӣ намешам. И подписчик чисто агар блогерш намеши, ҳаракат ки меша. На, чизро нафаҳмиди, биё мефаҳмам. Рафти, Рамазон? Ори, на, Рамазон. Мея ту хиб шакун. Яке вақто чашмо да медроя. Бача медон чӣ кор пеш арӯсиш рафта? Ки? Я бача. Пеш арӯсиш рафта, баъд сарусма будай? Духи набудай, хонашон духишон тамом шуда. Ман медон чӣ кор кард? Баъд аз житра гирифта шапи дайтана. Это бала. Баъд пеши арӯсиш рафта, гуфта: «Откуда у тебя такой цветок пахнет?» Гуфта: «Я забыл, у меня духи закончились, я дезодорант брызгал». Прикольно. Освежитель задай. Дезодорант закончился. Ин чӣ вақт тормоз додест? Чӣ? Нигоҳ кун, ман чӣ Ранги хитай охе. Надиди? Ду одам мефиҳам. Ягон одам намуна мешинад то бегарам. То зара чӣ бичи? Э, бача, ман чира нига накардам, чӣ кардам? Ка бинависе ку шери на бинависе ку чи чи нанависест. Дига хитам накардам. Не, намешава, вай надорам. Дуромаги нест, канал надорам. Лайк намона, ҳеҷ гап не охи. Охи не, дӯстони азиз. Қати так одам як кас монда? Бас. Як кас. Се кас. Ду кас. Конкурс гуфтани будем, на нагуфтем конкурс. Конкурс намекунем. Надорем ҳеҷ чӣ конкурс кунем. Ҳеҷ надорем. Хида тасти хита конкурс мекунем. Мекунем конкурс хита. Мешинем. Чо када мечинӣ? Бозӣ кардам. Салом алайкум. Оҳ, хоб дорум. Рамазон, чӣ қад сафедӣ? Пир шав. Чӣ қад сафедӣ? Мегум пир шав. Қанқа? Мегум пир шав. Ёш нашуд? Пир шав мегум аска. Ачо хатса накард. Рамазон, намерем ягон чӣ бихӯрем столовыйда? Биё, рафтем. Ё столовый рафтан хонаи шумо бурем. Биё, рафтем. Биё, ина инҷа столовый мерем, мехезем, ишкам ту. Ашкам ма? Кисакта. Маҷа шуд, мага ашкам. Ячи нест. Бура хонатон ховрам. Вале инҷа яка кор дорум. Ина дӯстим омада. Шуд, Шилов, шилов. Шапалоқ намест, шапалоқ. Ки Рамазон рафт, тамом. Рамазон ҳеҷ ҷо нарафта, Рамазон намиҷа. Намиҷа. Гу. Ҷа. Ака, ака Абдулмаҷид амҷа. Э, ака ма Абдулмаҷид, ман мешиносам ба фикрам. Он марда ки дандон дора, он не, дандони тилло. Ё и бачаам. Не. Пеш мо омадаги нест? Не. Чӣ ба наомада? Ака Абдулмаҷид чӣ ба пеш мо наомада? Ё меҳмон шуд. Омадагия пештар. Тақа подписаться. О. Оз ҳичи намекарди, ягон чачу хица намекарди, чи ман се та Омадагӣ. Диди, омадагӣ пеши ман. Омадагия. То хурдӣ бо биё. То хурдӣ бо биё, бо дадигараш я чифтесай. Недавно омада буд, ҳамон набуд. Я браслет дора, бачаи бузбалак. Не, Риш дора. не, бачаи хароб. Бузбала нест? Недавно як омад, мегум ки Рамазон агар ки S6 S6 дора. Ки? Абдулмаҷид не? Шеф. S6 дошт. Не, S6 надорам. Бача Ака Абдумаҷид, ку телефон табнавис, чӣ телефон дорӣ? Бача омад, дадас, ай телефони ту буд, гуфт ки ма да чехол те. Баъд чехоли S Бузбала буд ё О, бузбалак буд. Не, хароба. Баъд чехоли S7 Аа. буд, баъд S Не, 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 ӯ бачаи бузбала, ӯ чӣ мешавад? Чӣ мешавад? Чума бача. Honor да дора. Ина Чӣ? Honor да. Honor Чехол да. дора. Бес не рафтиш. Э, Рамазон, ман хоб дорам баъд. Хай, бара хоб, ина. Чехол. Любой аксессуар дорем. О, ҳанои ҳаматон ба худо, дӯстони азиз. Ман Ҳама кас биомая. бугу. Ҳама кас ка зинда бошен, ҳама узр мепурсам, особенно Абдумаҷид. Шӯхӣ кардем. Шӯхӣ кардем, хай, прикол кардем кам-кам. Если чо, мо хеле пранк кардем. Пранк не, начина, естественно. Хай, саломат бош. Касе чӣ гапе гуфтем, нагуфтем, ба дил нагирен. Ки касе ба чӣ чӣ нагуфтем, ба дил нагирен, ака, зинда бошен, шири нарои тоҷико. Наворо кам-кам дуроен тамошо кунед, поделиться кунед, наворои пеш. Дар канали ман ҳама вақт бидроен, подписаться кунен. Канали ман Рамазон Арчо. Канал дар ном ман, неки ми пешбарӣ кеса чӣ нест. Санотон ба худо. Раҳмат. Зинда бош, да ман бикшим. Не бетоле. Дай бача. Я ну. Брат, я штатив биё, штатива ки дар рои Айҷо. Эфир махм мекшем. Ҳама ҳаматон ба худо. Мо уже кора сар мекунем. Тамом. Мо я наво бардорӣ кунем. Зинда бошед. Бач нест. Саломат бош, дӯсти азизам. Хуш омадӣ. Хабар бигирем. Кам-кам биёем. Кам-кам биён, дар каналаш подписаться. Мо дар хидмати шумо. Хитон тоқа наене ки. Хато телефон гирифта биёед. Як амратона бигирем, як амратона ду телефони дар дастон бигирем, баъд бием. Чорта, ҳа? Намехоҳед, дӯстони азиз. Ака Абдумаҷид ай канал подписаться. Ака Абдулмаҷид подписаться накунем. Зинда бошед, дӯстони азиз. Да чо, баъд бо ягон рӯз дига, хай, рӯз душанбе ман хеле Конкретно баланса эфир мерам. мекунем. Не, рӯз сешанбе бо прямой эфир дорем. Дар канали Рамазон Ачор дорем, подписаться кунен, унҷа чисто. Хуб бозӣ. Дига чӣ навис мехоҳӣ? Якум худо. Майли, гап нест, абраҷон. Чӣ навис? Саломат бошем. Паноҳи ҳаматон ба худо. Якум одам. Наз монед, дӯстони азиз. Иншоалло, видеои хуб ай пеш. Лайка фаромӯш накунед.